тутови чай. Инро чои бобогӣ мегӯянд. Барои чӣ бобои биби мо 90-100 сол умр медиҳанд? Барои он ки анахи чизҳои тоза, табиатан тоза, тут чой мехӯрданд, як ғулингоб мехӯрданд. Ана имрӯз мо барои шумо тутови чай, ана ин ғулинго қандаки тоза, писта, тамоми сухафруктиҳои натурални тоза барои шумо як бозор ташкил кардем. Бозори интернетӣ Таҷ бозор мегӯянд. Яндекс ба мезанед, бозори мо мебарояд. Номерои телефоне ки дар зери навор мебинед, метавонед заказ кунед. Анахи падарични дорем барои падарка кардан. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем. Шумо низ дар фикри мо бошед. Бародари азиз, ду эълони таъҷилӣ дорем. Як нафар модар хоҳар бошанд, повур ба мо лозим. Таомҳои миллии Тоҷикия тонанд, махсусан қурудоби Тоҷикия тонанд.